Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаен хубаен, саломатиётон хубаен, настренотон соза. Имрӯз бекортаж дем барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Дар ин навор заминҳои фурӯшӣ ҳастаи хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешава бардуру як мошини фурӯшии дига ҳам ҳаста чӣ хеле дастурат десен ва як аппарати зури дига ҳам ҳастай. Хулосаи видеоро то охирша тамошо кунен, ҳама нархи навора мефаҳмен ва хулоса беҳтарин омадагиайда. Аз куҷое ки шумо дар мисол замин, хона, квартира дар корай бинависен комментарияда. Ман ҳастем иншоалло дар видеои оянда ёфта барои шуморо реклама мекунам. дӯстони азиз, агар ягон кай шумо мисол хонае, заминае, мошинае, чизе ки барои фурӯш доред, метавонед ки намера рақамода танҳо дар WhatsApp бинависен. Мо дар видеои оянда реклама мекунем бардуру. Ҳамин як дона лайки беплан аёто наброрен, мерем ососта видеоро тамошо мекунем. дӯстони азизан, аки навора сар кардем, бо диққат хушрӯяка гӯш кунен. 1 миллион имрӯзаи мо бардуро мошини фурӯшӣ Mercedes компрессор американка бидай. Соли баромадаш 2000, сӯзишвориш бензин, газ кор мекунад, газаш евро 4. Моториш 1.8 коробка механик. Соҳиб мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. Моториш 100%, хадавоиш ҳам 100%, 4 та баллони нав дора, 4 та электропакет, монитор, люк, кондиционер дошта. Хулоса мошин беҳтарин бидай. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе, нархша 55 000 сомонӣ мега, бо арзон ҳам мешава. ё ягон мошини Camry D боша, болои сум метия. Бардурои нархи мошин беҳтарин ае. Солиш 2000, 55 000 сомон, американка бидай бо. Ягон Camry D ҳам боша, болои сума метия. Ина номерои телефонаш хулоса занг мезанен, маслиҳат мекунем. дӯстони азизам, мегзарем ба диюм эълони имрӯза. Бисёри бардуро дар комментария нависа буданд ки аз ноҳияи рӯдакӣ ягон хонаи арзон шавад монем. Бардуро ина хонаи беҳтарина, ай даст натен касе ки сум дорен. хушрӯ гӯш кунед. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, пештара Ленинский район, деҳаи Ҳасанобод дабидай. 6 сотиқ заминда 3 дархона кардагӣ, як кайдори 11 метраи дига ҳам дора. ремонташ, шкатураш, стяжкаш кардагиай, трезоаш қатишай бардуро фақат мечаспони тамом. Трезоаша ай Москва овардагӣ бидиян. Мечаспони мисол я ранг борш мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. ҳуҷҷатхона дора, ҳуҷҷатош 100%, ов свет бардуро ина мисол ҳамия 5 метраи ов светш. Мисол мегзаронива, медрои зиндагӣ мекунӣ. Чӣ хеле гуфтам, ҳамсоя ҳастан, зиндагӣ доран. Ана аки нархша гӯш кунем бардуро. 6 сотиқ замин, 3 дархона дар ноҳияи рӯдакӣ. Чӣ хеле гуфтам, нархиш 180 000 сомонӣ бо муомила мешава. бардуро срочни пулаш дар кора, ина номерош занг бизанен. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. лайкора фаромӯш накунед. Бардурои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи восе, ҷамоати Миралӣ Маҳмадалӣ, деҳаи Арал дабидай. 14 сотиқ заминда 4 дархона, як кайдор, падвалаш қатӣ кардагиай. ремонтиш коробка, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона бардуро маҳкамай, навес ҳам дора, ов свет ҳаст, ҳуҷҷатхона доштай, фундаменти як дархона, баня, аловхона, анҷомхонаш рехтагӣ бидай. дарахтои мевадиҳанда дора бардуро. нархша 149 000 сомонӣ мега, бо арзон ҳам мешава. ё ягон духонага дар шаҳри Душанбе боша, алишам мекунем, болои сум мета. бардуро беҳтарин нарха 149 000 сомон, бо арзон ҳам мешава. ё ягон духонага дар шаҳри Душанбе ҳам боша, алишам мешидай. хулоса ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азизам, мегзарем ба хонаи навбатӣ. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, деҳаи Катасой дабидай, 112 микрорайон я 3 километр дуртар бидай. 7 сотиқ заминда 4 дархонаи калон, калони хушрӯ кардагиай, кайлдоршан бардур, калони хушрӯай. ремонтиш коробка чӣ хеле десен, ҳуҷҷатош 100%, ов свет ҳаст, раҳш ободай бардуро. нархша 100 000 сомонӣ мега, бо арзон ҳам мешава. ё ягон мошинои солои нав ҳам боша, алишам мекунем гуфтагия бардуро. ин хона дар ноҳияи рӯдакӣ, 7 сотиқ замин, 4 дархонаи калон, чӣ хеле гуфтам, нархиш 100 000 сомон. ана ягон мошини мисол солои нав боша, алишам мекадай. срочни бардуро пулаш дар корай, алишам мекунай. ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азизам, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабиз дабидай. 7 сотиқ замин, 2 дархонаи времянка дора. ана ремонташ, шкатураш кардагиай, монтажи светшам кардагӣ бидиян. ҳуҷҷатош 100%, ов свет ҳаст, фундаменти гирди хона рехтагӣ бидай. нархша 75 000 сомонӣ мега, арзон ҳам мешава бардуро. ана ягон мисол вариантҳои алишиам бидай.
дар шаҳри Сор чихеле гуфтам 7 сотиқ замин дар хонаи времянка 75 000 сомон алишам мешидай. Ана бардро номерои телефонаш ҳаст, маълумоти бештара занг мезанен, мепурсенша. Сони азиз, элон монад давом метем. Ана я дона лайки бепла аёто наброрен, касе меҳмонен подписатсиярам фаромӯш накнем. Бардрои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, қишлоқи Чаманоро. ноҳияи Данғара, қишлоқи Чаманоро дабдай бардро 8 сотиқ замин, 3 дархона дора, баня, кухни, аловхона, оғил доштай, ову свечам ҳастай, документ 100%, нархша 200 000 сомонӣ мега, бо арзона мешава бардро 200 000 сомон хулоса дар ноҳияи Данғара 8 сотиқ замин, 3 дархона. ина номерои телефонаш, ина поёнгӣ номерошда, ватсапам дора. Занг бизанен, маълумоти бештар аз соҳиби хона бигирен. дӯстони азиз, хаста набошен. Як бародари ма дар ватсапи ма нависта ки ана мада хона дар корай, ина чихеле навистагиша мисол хитон десен. навистагия ки мада хона дар корай, ай Қарған ё ай Калхозобод ягон варианти хуб боша, пайдо ки хабар гуфтагия шеринар. бардро ана пашко модаро кадомет ки мисол на хона дорен ай шаҳри мисол Бохтар пештараф Қарған ё ки Калхозобод ягон хонаи заминияи квартира дошта бошен, нами яка мисол мехаридай. на номерои расияш да ҳамин рақамҳо ватсапам дора. мисол касе хонаи фурӯшӣ дошта бошен, занг бизанен, хонаи заминия ё квартира фарқ надора. дӯстони азиз, як бародарами аппаратароӣ кардак дар ватсапи ма хушугӯш кунен. ана як аппарат утук дорем барои ана турбоҳои калон. паяд мекардай, навай корфармондагӣ нестай, ай хиди Россия хидм овардагӣ мушгуфтагиай. ана документ дора, ҳамаш мисол нав бидай, ҳамаи намуд наборша дора. ана турбоҳои калона паяд мекардай, набор дар душанбе нархша 1000 сомонӣ мега. барои турбоҳои мисол калон бидай, паяд мекардиян 1000 сомон нархаш хулоса. марҳамат, касе ки мисол дар корай, ина рақамҳош имо ватсапам дора, занг бизанен, 1000 сомон да бихаренша. дӯстони азизам, хулоса хаста набошен. мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. лайкотона фаромӯш накунед. дӯстони азизи, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кони Бодом, духонага дар 3 этаж қарор доштай, 46 квадратни метр. ана шаҳри Кони Бодом чихеле гуфтам, ана кӯчаи Камоли Хуҷандида будай. домои пешина хона ремонт кардагие мега. хай бардро мисол чех як қолин полина мепартои медрои зиндагӣ мекунӣ. духонага дар 3 этаж шаҳри Кони Бодом, нархиш 130 000 сомонӣ мега, арзонам мешава. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара занг мезанен, мепурсен. дӯстони азиз, мегзарем ба 10 элони имрӯза. квартираи навбатии мо бардро ана сехонагай дар 1 этаж қарор дора, шаҳри Леваканда, пештара Сарбан, сехонага дар 1 этаж қарор дора, 150 квадратни метр гуфтагиай. домои пешина хона ремонт кардагие мега. соҳиби квартира гуфтагие ки ана хона бо тамоми ремонташ, термос дора, люстра дора, кондитсионер дора. нархиш 146 000 сомонӣ мега. сехонага бардро дар 1 этаж шаҳри Левакан, пештара Сарбан, 146 000 сомонӣ бо арзонам мекадай. ина номерои телефонаш, марҳамат, касе харидорен, занг бизанен. дӯстони азиз, ана эълонмона давом метем. бисёри бардорам нависаданд ки шаҳри Кӯлоб ягон квартираи арзон шавад монем. бардро ина квартираи фурӯшӣ чихеле гуфтам қарор дора дар шаҳри Кӯлоб, духонага дар 4 этаж қарор дора, 43 квадратни метр, кӯчаи ана чармгари Поён навистагиай. дом бардро навастройка хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира гуфтагиай ки срочно хонара мефурӯшем, поёни автовокзал, баъди магазини Гулшанда будай, шаҳри Кӯлобда, духонага, нархиш 150 000 сомонӣ мега. леки хонаи хуб будай бардро дар шаҳри Кӯлоб, духонага 150 000 сомон бо арзонам мумкин ки на. ина номерои телефонаш, занг бизанед.
дӯстони азиз, ин квартираи зебое дидесен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. Як хонага дар 3 этаж қарор дорад, 36 квадратни метр. шаҳри Ҳисор dabday бардро домои пешина хона ремонткардагие мега. соҳиби хона гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ яҳҳуҷрага дар ошёнаи сеюм бо таъмири олӣ ва тамоми чизи чораш фурӯхта мешидай. Дар шаҳри Сеочхеле гуфтум як хонага нархиш 170 000 сомонӣ мега, арзонам мешава, алишам мешава. 170 000 сомон хайбардро арзонам мешидай, алишам. номери телефонаш ҳаст, занг бизанед. бисёри бардро нависардан ки аз шаҳри Душанбе ягон хонаи арзон шавад монен, мақсад квартира. Ина бардро квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Як хонага дар 1 этаж қарор дорад, 28 квадратни метр, 46 микрорайон dabday, ноҳияи Фирдавсӣ. домои пешина хона ремонткардагиай, ана панелни домай бардро лесинсовош айбари дом будай, лесинсовош ҳуячхелеози мисол дар сурат мебинен. ана дар наздики мактаби 76-74 будай, бозорча наздик, 46 микрорайон dabday бардро срочни пулшон дар корай. нархиш 210 000 сомонӣ мега, бо арзона мекуна. марҳамат, занг бизанед. дӯстони азизам, ин буд навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. касе ки то охири видеоро тамошо кард, дар комментария рақами 1 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима тамошо кардем бардро. ва агар видеои имрӯза шуморо махкул шуда бошам, як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен. ва касе ки дар канали мо меҳмонем бардро, ҳатман подписатсия кунед, то аз наворҳои нави мо бохабар бошем бардро. ва аз ки ҷое ки шумо дар мисол хонаи заминаи квартира дар корай, дар комментария бинависен. насиб иншоалло ма дар видеои оянда арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам бардро. хай гапа бисёр намекунем дӯстони азиз. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. хай.